салом алейкум бародарони азиз. Чӣ хеле ки шумо медонед бояд 11 яъне имрӯз билетҳо, раҳҳо, границаҳо ҳама бояд кушода мешед ба гуфти баъзе аз маълумотдиҳандаи шабакаи YouTube. Аммо маълум шуд ки то рӯзи 31 август ягон хел билет намешавад ва ягон авиакасса билет фурӯхта наметавонад. аз 1 сентябр билет дар продажа мебирояд, не ки ҳаминашам маълум нест аст ки парвоз мешавад ё не. ба ҳамин хотир билетҳо фурӯхта намешавад. дӯстони азиз, эҳтиромона боз ба шумо гуфта мешавад ки каме сабр намоед. иншоалло ки умедворем ки раҳо кушода мешавад, худо хоҳад. аммо ҳозир саросима нашида аз сайтҳои интернетӣ шумо билет гирифта метавонед, аммо парвоз, яъне границаи Тоҷикистон ки маҳкам аст, парвоз аниқ нест. худатон як бор фикр кунед, чӣ мешавад вақте ки граница маҳкам асту шумо билет мехаред. дӯстони азиз, ҳамаи шумо медонед ки мо дар авиакассаи шаҳри Екатеринбург официально кор мекунем, дар Урал авиалиния кор мекунем ва путешествия крылья кор мекунем. шумо аниқ медонед ки мо авиакасса дорем ва иншоалло хабар шава, хабари аниқа метиҳем. мо наметавонем ки хабарҳои бардуруға барои шумо пешниҳод кунем ки рӯзи 11 ҳуй мешавад, рӯзи 5 ҳуй мешавад, рӯзи 6. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо сабр кардем ки рӯзи 11 шава ба шумо ҷавоби аниқаша диҳем.